Ассаламу алейкум, подписчикои ҷон. Созаи хубин, саломатиятон хубай. Подписчикои ҷон, ман футсити омадам. Футсити имрӯз омадам кафеда авқота оша пухтам. Як ака оштакас кардаги будам. Ай клин то футсити 3 соат омадем. Табақда ош 7 порса гирифтам. Гарм акак овардем, расондем. Хайдер шуд пробка дамондем ва ада обед афтадам мебиёрам. То соатои якане ким ман худам як-якуним да омадам. Соатои 4 да қариб дагим ки доставкаи расондам, лекин гарм макак фалгада печонда овардем расондем. Ҳамон қайлои мулоима ки бамазаам заказ кардагиам ҳузувайшам будам мерасонам. Подписчикои ҷон гуфтагиам шумода ки ман фудсити метавонам доставка карда. Ҳар боре ки худам мебиёям продуктагирӣ мебиёям доставка кардан метонем шумам заказ кунем. ҳамин вақтои бамаза худо хоҳад доставка мекунем тонам. Бо ман шофёр дорам, худам тоқана мебиёям. Шофёр как мебиёям чи ба ки раҳи дуру дар рост тоқа омаданда бисёр асабам харобай наметонам бисёр бад мошина ҳай карда, ҳам хобам мебарад. Барои ҳамин рафиқ дорам, мебиёрем худо хоҳад шумода соҳ саломат иншоалло доставка мекунем. Фақат ки одамои клинда гуфтамона нахо одамои фудситида мисол берун аз фудсити раҳои ҳар тараф метроҳода меган наметонем доставка карда. Невигодная инҷа по пути мисол мебиёрам иншоалло. Ана михел подписчикои ҷон.